Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар яке аз баромадҳояшон бахшида ба рӯзи модар иброз намуданд, ки бо самимияту дӯстдорӣ ва муҳаббату қадршиносӣ ҷашн гирифтани рӯзи модар дар Тоҷикистон нишонаи эътибору эҳтироми давлату ҳукумат ва мардуми мамлакат ба модар ва қадру манзалати шоистаи ӯ мебошад. Ҳамин аст ки имрӯз занону бонувони кишвар дар ҳама соҳаҳои муҳими давлатӣ дар сафи пеш кор ва фаъолияти пурсамар доранд. Барои қадру манзалати зан модар ва мақому манзалати онҳо аз ҷониби роҳбарият ва кормандони шӯъбачаи бозрасии давлатии автомобилии шуъбаи Вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Файзобод бахшида ба рӯзи модар аксияи идона баргузор гардид. Дар аксияи мазкур кормандони ин ниҳод ва гурӯҳи ҷавонони фаъоли авангард баҳри эҳтиром гузоштан ба зан модар ба кормандзанони корхонаи воҳиди давлатии хоҷагии манзилии коммуналии ноҳия ва занони ронанда, ки сари чамбараки мошин нишастанд, гулдаста ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карданд. боиси ёдоварист, ки дар баробари дигар фармонҳо дар бораи баланд бардоштани мақоми занон дар ҷомеа 6 марти соли 2009 фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи рӯзи модар эълон гаштани 8 март ба тасвиб расид, ки бори дигар аз эҳтироми хосаи сарвари давлат нисбат ба занону модарони тоҷик дарак медиҳад. Дар Тоҷикистон бо мақсади ҳимояи ҳуқуқи занон ҳоло тамоми заминаву имкониятҳои муосири қонунӣ фароҳам оварда шуданд. Дар замони соҳибистиқлолии мамлакат беш аз 60 санади меъёрии ҳуқуқӣ қабул карда шуд, ки амалисозии онҳо боиси ба маротиби беҳтар шудани вазъи иҷтимоии занону духтарон гардид. Маврид ба зикр аст, ки имрӯз зани тоҷик аъзои ҳукумат, вакил, сиёсатмадор, омӯзгору табиб, муҳандис, энергетик, варзишгар буда ҳамчун олиму ихтироъкор, ҳунарманду эҷодкор, хоҷагидору соҳибкор ва муҳофизи ватан фаъолият доранд. масъулин зикр намуданд, ки минбаъд низ чунин амалро дар дигар иду ҷашнҳо роҳандозӣ менамоянд.